салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷон Юсуфу бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк мондану фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Дар бахши рушди стратегии техникии кишвар, Тисел шабакаи баландсуръати 4G-ро дар шаҳрҳои Ҳисор ва Ваҳдат насб кардааст. Акнун сокинони ин шаҳрҳои интернетӣ баландсуръати стандарти 4G-ро истифода бурда барои худ имкониятҳои навро кашф мекунанд. Ширкати Тисел дар пешниҳоди қарорҳои инноватсионӣ оид ба рушд ва навсозии шабакаҳоро барои аҳолӣ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ ба зимма гирифтааст. Айни замон ҳар як шаҳрванд ба шабакаҳои босуръати боэътимод, устувор ва муосир ниёз зиёд дорад. маҳз ҳамаи ин талаботҳои замонавиро Тисел ҳангоми ниятҳои шабакаҳои худ 4G ва навсозии шабакаи 3G-ро ба назар гирифтааст. Шабакаи баландсуръати 4G дар Ҳисор ва Ваҳдат имкон медиҳад, ки суръати пайвастшавӣ ба интернет ва афзоиши трафики мобилии интернетӣ пайваст шуда аз ҷониби муштариёни ширкат 5 маротиба зиёд карда шавад. Шабакаи баландсуръати 4G Тисел интернетро то ҳадди имкон бароҳат мегардонанд. Барои истифодаи имкониятҳои шабакаи Тисел, имконоти бемаҳдуд фароҳамро меорад, ки дастрасии номаҳдуд ба шабакаҳои иҷтимоӣ ва паёмнависонии фавриро фароҳам меорад ва барои муштариёни номаҳдуд имкониятҳои фароҳамро пешкаши муштариён гардонидааст. Танҳо дар моҳҳои охир шабакаи 4G Тисел дар Душанбе, Хоруғ ва вилояти Суғд ба таври васеъ фаъол гардонида шуд. Ширкати Тисел дар саросари кишвар оид ба рушди шабакаҳо ва ҳамватанон имкониятҳои нави технологӣ фароҳам меорад. Тисел бузургтарин ширкати телекоммуникатсиони Тоҷикистон мебошад, ки саҳмдорои ягонаи он хазинаи рушди иқтисодии Оғозхон мебошад. Оҷонсии байналмилалии рушд мебошад, ки ба пешбурди соҳибкорӣ ва таъсиси корхонаҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ устувор гардонидани шудааст, ки яке аз оҷонсиҳои системаи АКДН шабакаи оҷонсиҳои хусусии рушд мебошад, ки ҳадафи он беҳтар кардани имконот ва шароити зиндагии мардум кишварҳои рӯ ба тараққӣ мебошад. Агентиҳои АКДН баҳри манфиати тамоми шаҳрвандони сарфи назар аз миллат, ҷинс ва маҳбасашон ки кор мекунанд, ташкилоти Оғозхон оид ба рушд АКДН ба саҳмгузорӣ дар рушди Тоҷикистон аз ҷиҳати истиқодии фаъол, аз ҷиҳати сиёсӣ устувор, зеҳни гуногун ва фарҳанги таҳаммулпазир мебошад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед, ки 4G дар давоми 2 соли оянда то 2022 тамоми Тоҷикистонро бояд гирифт. 4G 5G мебарояд ҳолӣ.